салом алейкум ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар навор имрӯзаи мо 15-16 намуд мошинҳое мебошад ки бо хоси дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешрави ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якм мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2011, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошини ягон камбудӣ надорад, мошин 100% қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 85 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 537 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 58 46 46. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даям мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2006, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ, бусидагӣ, харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 57 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 360 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 502 19 11 24. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшимои Pelastra F мебошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад. харидори аниқ занг бизанед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 32 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 202 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 10 10 47. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1993, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. савол дошта бошед занг занед соҳиби мошин. қарор дорад ин мошин дар Панҷакент. нархи мошин 33 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 208 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 65 20 70. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои BMW X5 мебошад ки соли бароришаш 2005, объеми мотор 3 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Исфара. нархи мошин 67 000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 423 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 12 07 89. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1997, объеми мотор 2.2 сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст Mercedes H-ка объемни мошин 1000%, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Исфара. нархи мошин 37 500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 237 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 91 69 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшимои Pelastra F мебошад ки соли бароришаш 1993, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамошкашидагиае. дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 26 500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 167 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 33 86 68. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 ماشین فروشی اوپل است رجی می باشد که سال بروریش 1998 объем мотора 1.6 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 240000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 557 77 15 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. نه ماشین فروشی اوپل وکترا بی می باشد که سالی بروری 6998 объем мотор 1.6 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документҳо то 20.03.2022 мотор коробка 100%, ходовой 100%, чашкаҳош 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 26500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 167000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 777 70 75 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سالی بروری 6996 объем мотор 1.8 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст состоянии олӣ ҳуҷҷатош то охири соли 2021 ҳаст. объёми кардагӣ астраҷи 2000 состоянии нав боша болои 1 сум алиш мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 49500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 312000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 934 80 62 62. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 ماشین فروشی مرسدس بنز باشد که سالی بروری 6998 объем мотор 1.8 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатҳо 6 моҳи дига ҳаст. тонировка 6 моҳи дига ҳаст. кондитсионер кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 60000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 379000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 27 72 73. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 ماشین فروشی اوپل است رجی می باشد که سالی بروری 6998 объем мотор 1.6 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст задагӣ пусидагӣ надорад, камтар лакуш сӯхтагӣ, тамом ягон камбудӣ надорад, срочно сум дар корай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 221000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 33 55 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 ماشین فروشی دیو نکسی می باشد که سالی بروری 6997 объем мотор 1.6 سوزشوارش بنزین коробка передачаш механика растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. документ дорад. срочно фурӯшӣ. мошин қарор дорад дар Турсунзода. нархи мошин 14500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 91000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 58 57 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 ماشین فروشی اوپل است رجی می باشد که سالی بروری 16000 объем мотор 1.6 سوزشوارش بنزین گاز коробка передачаш механика растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ, варидкадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 252000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 11 52 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 ماشین فروشی دیو ماتیز می باشد که سالی بروری 6998 объем мотор 1 سوزشوارش بنزین коробка передачаш механика растамош кашидагие. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати 70% қарор дорад. мошин зард бидай, ихели кадаян мотор созай, ходовои миёна, документ 10 моҳ дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 18000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 114000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 63 67 14. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 ماشینی فروشی تویوتا کارولا میباشد که سالی برارشش 2003 ابیوم موتوری 1.8 دوزیشواریش بنزین коробка پیداشش مکانیکر است تماش کشیدگی است. در همینجا سایه ماشین افتاد. ماشین در حالت خوب قرار دارد. کانسانر یخ 4 الکترو پاکت یک ماه اوجد الیش یگان کارولا دیوس خوب بالای 3 متر قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 58000 سومونی با روبل زیرا گردانیم 166000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 907 64 05 45. معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.